Номерҳои телефонша мемонем, ҳамаша худтон суҳбат кунем, чӣ хайр карданем, аз барои худам аккаунта худтон хайр кунем. Ма фақат видеома мекунам, мепартом, шумо дастгирӣ кунем. Ҳуҷҷатота ҷое ку бинем, ман дорам. Ина и ай ҳуҷҷатҳои ҳамиши ая, ба фикрам. Иша ина биё, пеш ситумуҳра, ситумуҳра, ина бачаҳо бибинем. Мо ҳуҷҷатҳошам ҳаст, бе ҳуҷҷат накардем. Омем, дидем, мисол ҳуҷҷатҳо бо нишонтон метем. Додам диле озор, нарафтам дидани бемор, напурсидам дили афгор, Худовандо, гунаҳгорам. Гаҳе аз банда ранҷидам, ба ҳоли банда хандидам, зи қаҳри ту натарсидам, Худовандо, гунаҳгорам. Гаҳе ман аз паси банда намудам ғайбату ханда, манам пеши ту шарманда, Худовандо, гунаҳгорам. Аё Парвардигори ман, бихоҳам лаҳзаи мурдан, аз ин олам имон бурдан, Худовандо, гунаҳгорам, Худовандо, гунаҳгорам. Ту дони, орзуи ту бувад муштоқи рӯи ту, манам дар ҷустуҷӯи ту, Худовандо, гунаҳгорам, Худовандо, гунаҳгорам. Муҳоҷирои муҳтарам, мо гапро бисёр дароз намекунем, бисёр таъриф намекунем. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, видеоро пауза карда, ҳамин рақамҳоро сохранить кунед. Вақте ки шумо граница, яъне худат ки маро тамошо кардестӣ, граница ра ки ин бародар шуморо аз ҷои зистатон гирифта, ба сарҳади Қазоқистон бурда мерасонад. Мо таъриф намекунем, таърифа бояд шумо кунед. Яъне ки ҳамин мошиное ки дар рӯи экран мебинед, ана ҳамин мошино қати бароҳат мерен, дорои вайфай, истироҳат, чақчақи гарм, яъне зиқ намешед. Номерро сохранить мекунед ва рафта омада боз ба мо раҳмат мегӯед. Боқӣ сарбаланд, хонаобод бошед. Ҳатман рақамҳоро сохранить кунед, акамон ҳамеша дар хизматтонай. Ягон проблема шид, бо омада муроҷиат мекунем. Зинда бошед. Салому алейкум, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Алиакбар. Чӣ ки ба ҳамагон маълум аст, мо ба одамое ки ниёзманданд, ба мо камкам ёрдам мекунем ба воситаи видео ва хостем имрӯз бародарон аз ноҳияи Фархор, ман ки худам дар шаҳри Душанбеем, аз ноҳияи Фархор ба инҷо омадиам, ба шаҳри Душанбера. Хостем, ҳами акамон гуфт, ки мақсад як видео кунем, шояд ягон кас хайр мекунад, ягон кӯмак мекунад, ки ҳамин доруҳоша, ягон оператсияша кунам, яъне амалиётша гузаронам. Ба ҳамин хотир омадем пеш бародар. Бародар худшози ҳамаша мефаҳмона. Якум ина бародар худа муаррифӣ кара, як ҷои. Салому алейкум, номи ман Даврон, ман аз ноҳияи Фархор, ҷамоати Гулшан ҳастам. Аз моҳи феврал аст, меам бо ҳамин ҳолат гирифтор шудагим. Чӣ хеле шидами касали якта? Аз ҳисоби укол шид. Укол? Аз пушти укол задам. Барои чӣ? Як рагбори кашид, рафтам, ягон таблеткаи мазмета ки укол кард, аз миён поён кор намекунам. Аз муддати 8-9 моҳ шидам, ховем. Боз бояд чӣ кор кунам? Мақсад, шумо дар оператсия кардан дар кор ё ки дору гирифтан дар кор, чӣ кардан дар кор? Дар больницаи Тоҷикистон ҷавоб додан, дигар давлат гуфтан табобат мешавад ва дигар давлат рафтан дар кор аст. Кадом давлатҳоро худтон дидем? Мисол, чанд қа ами кори шумо давом мекунад, чанд сумда мешавад, ҳамаша мефаҳмонӣ. Бо мо ҳуҷҷатҳошам ҳаст, бе ҳуҷҷат накардем. Омем, дидем, мисол ҳуҷҷатҳо бо нишонтон метем. Куҷо? Ҳиндустон гуфтан, Алмата гуфтан, Россия гуфтан. Ҳиндустон 6000 доллар буд, Алмата 4000 доллар буд, Россия худиш 300 000 русӣ буд. 300 000? Дар муддати як моҳ буд, ба пом хезонем. Ози бояд ай пушта оператсия кунам, чикор кунам бояд? Бояд ҳамон ҳаромалда оператсия кунам, ҳисоб тоза кунам. Дар ноҳияи Фархор. Хай, ози дору Ягон чиз. Дору нест? Не. Фақат табобат, дигар давлат. Куҷош арзонтар меғалтар кун? Арзонтарам ҳисоб кардем, Россия. Москва, а? Бояд Москва бурай, ҳамуҷа чӣ кунем? Центри Москва. Шароити чӣ хеле? Шароит нест. Ҳисоби шароит набудан. Бародарон хоҳиш кунем, ки биёям, видео кунем, дар интернет партоем, дар он пас дастгиримон кунем. Иҷа меҳмонӣ омадагена? Мо ҳам ҳаракат кардем, ки якамона чӣ накунем, биёем, видеош кунем. Хайр, мисол, бояд чӣ кор кунанд? Он карта дорӣ, карта ба номи худат? Карта ҳаста. Карта ҳаста. Мисол, ному фамилия чия? Ному фамилията, ба ному фамилия яки он кас хайр мекард, ё ному фамилияш қатӣ равон кунем, мисол. Ному фамилиям Самуил Даврон Ширинович. Дар рӯи экран менависем. Хайр, бародарои азиз, кадоме ки, мисол, дасти кӯмак дароз кардани ба ҳами акамон, ина ному фамилияш дар рӯи экран мемонем, бо мо номерои телефонша мемонем, ҳамаша худтон суҳбат кунем, чӣ хайр карданем аз барои худами акамонда худтон хайр кунем. Ма фақат видео ма мекунам, мепартом, шумо дастгирӣ кунем. Барои бисёр паҳн шудани видео, дар видео лайк кунед, дӯстотонам бигем, дар пештон лайк кунанд. Шояд шумо хайр карда натонед, ям каси дигар хайр мекунад, шумо ҳам сабаб мешавед. Мисол, бо ягон чизи дигар гуфтанӣ якадам? Бародарон хоҳиш мекунам, ки кӯмаки худшонро ба мо расонанд, то ки мо рафта табобати худро гирем, баргардем ба пеш падару модар. Тамози ҳуҷҷатота ҷое ку бинеман дорам. Ина биё, и ай ҳуҷҷатҳои ҳамин чи ана, ба фикрам, ина ҳамаша оз мо бо хуштар ба навор мегирем, чун айми чиз аз духтурана ё ҳамаш, яъне дар Тоҷикистон намешавад? Не. Вазорати тандурустӣ ҳамаш қонун қоида қатъия дорухат ҳамаша оз бо мо дар навор мегирем. Бояд чикор кунем, ака, шумо, яъне оператсия кунанд? Бале. Дигар ягон илоҷи ва ин ҷавон ҳеч наметунад. Хай, ҳуҷҷатош ҳамиҷая ҳамаш. Инаи ёш чия? Томография. Томографиё. Диагности стомила. Иша ина биёяд, стомуҳура ина. Ҳамаам стомуҳура ина, бачаҳо, бибинем. Хеле диққат, шумо хубтар мекунам, масалан, ҳамаша бубинам, шумо бибинем. Як рӯз як аҷа акнун намефаҳмем, ба фикрам. Не. Ина бу хай, кадоме ки, мисол, мефаҳмем, бо худаш якта ба якта мефаҳмонам. Бо ихелае ки, мисол, фарқ гап дар пул нестае, як борам боша, ақаллан як сипломатша бупурсенане, ки кадоме ки бо шинос дорем дар Тоҷикистон боша, дар ҷое ки, мисол, доктори хуб боша, ҳамун ба воситаи ҳамон метавонем ки ёрдам кунем бо ҳамин акамон, яки рафша мева меравам, ки Москва хубтар ая, значит. Хай, ина, дӯстои азиз, кадоме ки дастон мераса, кӯмак кунем. Ина ҳоли акамон ҳамия. Ҳал чанди? 94. 94. Зану кӯдак надора, оиладор неста, яъне бояд оператсия шава. Чӣ шава, куҷо шава оператсия? Ҳароммағз. Ҳароммағз оператсия кунам. Хай, дахш дуогӯ бошен. Кадоме ки бо кӯмак карда метавонед, марҳамат карда, ному фамилияш мебурад дар рӯи экран бо номерои телефонаш, карта толи суратша мегирем, мемонем. Хай, чанд хари айдистон бия, хайр кунем, бародаран, иншолло тавба мекунем. Хай, дигаш ай насибу тақдир. Видеоро ҳама ҷода паҳн кунед, то ки дигарон бубинанд. То видеои оянда Худованд нигаҳбонтон бошад. Ҳамеша дар ҳаққи муҳоҷирон шумо ҳам дуо кунед. گه از بنده رنجیدم، به حالی بنده خندیدم، ز قهری تو نترسیدم، خداوندا گنهگارم. گه من از پسی بنده نمودم غیبت و خنده، منم پیشی تو شرمنده، خداوندا گنهگارم. ایا پروردگاری، من میخواهم لحظه ای مردن، از این عالم ایمان بردن، خداوندا گنهگارم، خداوندا گنهگارم. Канали мо дар сомонаи YouTube «Ҳамнаво» обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.